ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Имрӯз санад 22 феврали соли 2025 аст. Навакак аз бузкашии деҳаи ҷамоати деҳоти Косатарош омадам. Навакак баромадам. Инҷо тарабхонаи рӯдакӣ аст дар шаҳри бостонии Панҷакен ва чиро гуфтан мехоҳам. Як чиз гуфтан мехоҳам, агар барои бовар карданатон ман Панҷакен куҷоша нишон диҳам ки шумо бовар кунед. хулоса одамои мешинохтагӣ шинохтам. Инҷо Панҷакент аст. Барои чӣ ин навори бемаъноро кардам? Шафтолуи гап ҳамин аст ки яке аз ошноҳои мо, яке аз ҳамватанои мо бо мо ҳоли мавзӯи ман ба ҳазуртар, пурратар, хушрӯйтар карда пешкаши шумо мегардонам. қасам хӯрдагӣ аст ки ошкоро қасам хӯрда ва дар даруни мардум агитатсия чӣ бегӯн? Ташвиқот, тарғибот ташвиқот ҳамин гуна бурда истодааст ки гӯё ки ман натавонам дигар кору фаъолият кунам, ё дар тӯю маъракаҳои мардум хизмат кунам, ё ин ки дар оянда наворбардор бошам. яъне садди роҳи корҳои ман мешудааст. ва ман низ барои ҳайрон нашуданатон аҳён ман дар куҷоҳо тӯй дорам, дар куҷо закас дорам, вориди интернет кардан мегирам. маро маъзарат медонед, ба он хотире мекунам ки чихеле ки дар урфият мегӯянд ку агар аз дар зани азбон биёям, ба он маъное аст ки агар як минтақаро ана имом паҳлавон улоғ набудед, куҷо будед шумо? Куҷо будед шумо? ҷой будед. тамошобинои муҳтарам ва бисёриҳо шояд фикр кунанд ки мо худамояд дурӯғ ҳаминҷо хизмат гуфта шудем, дар ҳақиқат мо ҳаминҷо хизмат мекунем. аз худохан имрӯз улоғ буд, имрӯз улоғ буд. манавози фот тӯй то ба омадани ман шогирди азиз Сӯҳробҷон Қаюмов аз деҳаи Сори Сарбаланд хизмат карда истода буданд. ман омадам, ҳамроҳ мешавам, ҳардуямон як тӯй мегирем. ана ҳамин мардуми деҳаи Фароб тӯйдора куҷо? аз Фароб моро бовар карда буд, дар тӯи маъракаи худашон даъват карда мо хизмат карда истодем. ба ҳамин хотир гуфтанӣ ҳастам ки аҳён ман дар куҷоҳо тӯй мегирам, парофта меистам. ба дил малол нагиред. ба ана ҳамин хел баъзе бародарое ки фикр мекунанд ки ризқу рӯзии мо дар дасти ҳамунҳо аст, бинанд ки агар аз дар зананд мо аз бом мебиёем, бо тӯй мегирем, закас мегирем. ризқи Парвардигор додаро манъ кардан намешавад. фаҳмидед? ба ҳамин хотир зиндаву саломат бошед. рафтем, ман дохили тӯй шогирда як бор нишон метиҳам, баъдан павза хоҳам кард.